салом алейкум бародаро. ҳамин байди ма барои ҳамаи бародарони гариб аст, асобина барои бародари раднои худам Некрузҷон аст. Бегона гарибу мулки бегона гариб, бемораму бекасам на дармон на табиб, ку модару хоҳар ки дуои хонад, бегона чӣ донад ки чӣ шуд марди гариб. ҳо бегона гарибу мулки бегона гариб, бемораму бекасам на дармон на табиб, ку модару хоҳар ки дуои хонад, бегона чӣ донад ки чӣ шуд марди гариб. дунё гузарон кори дунё гузарон, дунё гузарон кори дунё гузарон, хушпир шавем ай ёри ҷавон, ман нағма сарои дили ошиқ бисаро, о ман нағма сароим дили ошиқ бисаро. мавсими гул мегузарад, мо шишта будем корвонзи гул мегузарад, имсол ки гузашт соли дигар боз ояд, то соли дигар умри ҷавон мегузарад. ҳе гул мегузарад мавсими гул мегузарад, мо шишта будем корвонзи гул мегузарад, имсол ки гузашт соли дигар боз ояд, то соли дигар умри ҷавон мегузарад, то соли дигар умри ҷавон мегузарад. дунё гузарон кори дунё гузарон, дунё гузарон кори дунё гузарон, хушпир шавем ай ёри ҷавон, ман нағма сарои дили ошиқ бисаро, о ман нағма сарои дили ошиқ